ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони Душанбе манзури шумо мегардонем. Дар оғоз мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. ташкили ҳамоишҳои маърифатӣ ва ҳуқуқӣ ба муносибати солгарди навбатии қабули Конститутсия. пули миллӣ рамзи давлатдорӣ ва ифтихори миллат. ташкили ҳамоиш бо ин унвон. ёде аз ҳофизи шерӯзӣ. баргузории ҳамоиши илми маърифатӣ бахшида ба 700-солагӣ бузургтарин ғазалсаро ва шоирии форсизабон. машрӯи хабар. дар шаҳри Душанбе бо ибтикори Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони Конститутсия заминаи рушди қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. ҳамоиши ҷумҳуриявӣ таҳти унвони Конститутсия заминаи рушди қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагони тамоми сохторҳои марбутаи кишварро дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон ба ҳам овард. дар оғози ҳамоиш раиси Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошт ки Конститутсияи кишвари мо дастоварди бузурги миллӣ ба ҳисоб меравад, чунки он дар давраҳои бениҳоят душвору баҳснок ва аз ҷониби тамоми мардуми Тоҷикистон қабул гардидааст. ба шарофати сулҳу ваҳдати миллӣ иқдом гирифтан дар роҳи барпо намудани давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ, Ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшишҳои худро ҷиҳати ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон тавассути мустаҳкам кардани заминаи қонунгузорӣ ва татбиқи сиёсат дар самти масъалаҳои занон ва бонувон мунтазам тақвият мебахшад. метавон гуфт ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон санади бисёр тақдирсоз барои миллати тоҷик аст. ба сиёсати имрӯзаи давлату ҳукумат ба бевосита дастуру ҳидоятҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ва пешвои миллат пеш аз ҳама барои баланд бардоштани мақому манзилати зан низ дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита дарҷ гардид. ва мебояд бигӯем ки минбаъд низ занони замони соҳибистиқлолӣ тавонистанд ки зери сарпарастии ин санади меъёрии ҳуқуқи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама барои боз ҳам беҳтару бештар гаштани фаъолияти худ бевосита аз заминаи худи Конститутсия истифода баранд. таъкид гардид ки сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ имкон фароҳам овард ки мақому манзилати занон дар ҷомеа ба маротиб баланд бардошта шуда дар замони марҳилаҳои навин ягон самти фаъолиятро бидуни ширкати фаъоли занон тасаввур намудан ғайриимкон аст. минбаъд низ занони созандаи кишварро мебояд ки ба қадри соҳибихтиёриву соҳибдавлатӣ сулҳу субот ва оромии ҷомеа расанд. истиқлолу озодии сарзамини аҷдодиро чун гавҳараки чашм эҳтиёт намуда дар рушди Тоҷикистони азиз саҳми босазо гузоранд. дар ҷараёни ҳамоиш иштирокчиён оид ба мавзӯъҳои таърих ва таҳияи Конститутсия, шиносномаи миллат, нақши суди конститутсионӣ дар таъмини волояти Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон маърузаҳо пешниҳод намуданд. ҳамин тавр иброз гардид ки Конститутсия заминаи эҷоди қонуну санадҳои меъёрии ҳуқуқии моҳиятан миллӣ ва созгор ба паймонҳои байналмилалиро фароҳам оварда таъмини ҳуқуқу озодӣ ва манфиатҳои қонунии шаҳрвандон сарфи назар аз миллату маҳал, нажоду забон, мазҳабу эътиқодро ҳадафи асосӣ қарор дод. пули миллӣ рамзи давлатдорӣ ва ифтихори миллат таҳти чунин унвон дар Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон дар заминаи кафедраи фаъолияти бонкии ҳамоиши илмии амалӣ доир шуд. дар чорабинии ҳозирин бобати муҳимияти пули миллӣ ҳамчун муқаддасот маъруза карданд. тафсилоти бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. Тоҷикистони соҳибистиқлол 3 октябри соли 2000 пули миллии худ яъне сомониро ба муомилот баровард. ҳама сола ин рӯз аз ҷониби бонкдорон ва донишгоҳу донишкадаҳои олие ки дар муассисаи аз рӯи ин ришта ба донишҷӯён дарс мегӯянд ба таври хос ҷашн гирифта мешавад. Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон аз ҷумлаи он муассисаҳои таълимӣ мебошад ки дар он кафедраи фаъолияти бонкӣ фаъолият мекунад. зимни як чорабинии сиёсӣ бо ибтикори ин кафедраи донишгоҳ як қадар устодони донишгоҳу донишкадаҳои ҳудуди пойтахт ва масъулини бонкҳоро зери унвони пули миллӣ рамзи давлатдорӣ ва ифтихори миллат бахшида ба ин сана ба ҳам овард. зимни ифтитоҳи ҳамоиш гуфта шуд ки асъори миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон сомонӣ буда он ҳамчун рамзи давлатдорӣ ва истиқлолияти иқтисодӣ шинохта шуда нақши калидӣ дар рушди низоми молиявии кишвар дорад. сомони 3 октябри соли 2000 ба муомилот бароварда шуда он ба рубли тоҷикӣ иваз гардид. ин ислоҳоти пулӣ дар замони хеле ҳасоси таърихи кишвар сурат гирифт вақте ки иқтисод пас аз ҷанги шаҳрвандӣ ба барқарорсозӣ ниёз дошт. ҳадафи баргузорӣ намудани мизи мудаввари имрӯза ин
برخوردار شدن از پیدایش پول ملی که تا امروز یکچند اصلاحات ها را از سر گذرانده است که با تشبث پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان سال 1999 که پول ملی با نام سومونی بر روی چوب برآورده شد که با شرف اساسگزار دولت تاجیکان یعنی اسماعیل سومونی نامگذاری کرده شده است. سپس در ادامه نمایندگان دانشگاه ملی تاجیکستان و کارخانه واحدی دولتی بانک امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانت بانک سخن کرده ذکر نمودند که سومونی در طول زیاده از 25 سال موجودیت خود یک قطار مرحله‌های رشد و سنجش‌ها را از سر گذراند. از جمله تغییرابی وضع اقتصادی جهانی، بالاروی وابستگی به واردات، تاثیر بازار ارزش‌های خارجی و دیگر عامل‌ها به قرب آن تاثیر رساندند. با وجود این دولت و بانک ملی پیوسته برای تقویت آن سعی می‌کند. از جمله سیاست دیورسیفیکاسیای اقتصاد، جلب سرمایه‌گذاری خارجی، زیاد نمودن صادرات و رشد دستگیری صاحبکاری عملی شده ایستاده است. امروز همزمان با رشد اقتصاد سیستم پرداخت‌های غیر نقدی نیز به طور جدی پیش می‌رود. خلاصه سومونی نه تنها پول معاملات بلکه یکی از مهمترین عنصرهای دولتداری ملی میباشد. اون رمز استقلالیت، صلح و ثبات مملکت و تکیهگاه رشد اقتصادی تاجیکستان است. گوینده استوار سومونی از رشد اقتصادیات، بلند شدن استحصال وطنی، کاهش وابستگی از اسعار خارجی و بالاروی مسئولیت مالیوی جامعه وابسته میباشد. чорабинии иттилоотии омӯзишӣ оид ба бимаҳаёт яъне суғуртакунӣ баргузор гардид. ҳадафи асосии ин ҳамоиш шинос намудани шаҳрвандон бо афзалиятҳо, зарурат ва имкониятҳои бимаҳаёт оид ба суғуртакунӣ дар шароити муосир буд. дар оғози барномаи бимаҳаёт намояндагони сохторҳои масъул оид ба суғуртакунӣ, коршиносон ва меҳмонон иштирок намуда дар бораи нақши бимаҳаёт дар таъмини амнияти иҷтимоии аҳолӣ суханронӣ карданд. таъкид гардид ки бимаҳаёт барои ҳифзи манфиатҳои шахсӣ ва оилавӣ, инчунин таъмини пуштибонии молиявӣ дар ҳолатҳои ногаҳонӣ аҳамияти калон дорад. қайд шуд ки дар доираи шаҳрномаҳои бимаҳаёт шаҳрвандон метавонанд ҳамчун пасандоз барои оянда маблағ ҷамъоварӣ намоянд, ки ин барои таъмини оромии равонӣ ва боварӣ ба фардо мусоидат мекунад. ҳамчунин ширкатҳои суғуртавӣ ҳангоми ҳолатҳои фавқулода, садама, беморӣ ё ҳолатҳои ғайри чашмдошт ҷубронпулӣ пардохт менамоянд. ҷои таъкид аст ки суғуртакунӣ яке аз роҳҳои боэътимоди ҳифзи молиявӣ ба шумор меравад. ҳангоми бастани шаҳрномаи суғурта, шахс ё ташкилот худро аз хатарҳои эҳтимолӣ муҳофизат мекунад. дар ҳолати ба амал омадани ҳодисаҳои ногувор аз қабили садама, беморӣ, талафот ё вайроншавии молу мулк, суғуртакунанда қисми хароҷот ё зарарро ҷуброн менамояд. имрӯз мо дар яке аз муассисаҳои тиббӣ барномаи худамро бо номи саломатӣ пешниҳод кардем. мо дар ҳамин барнома, дар ҳамин марака фаҳмондем ки фоидаҳои барномаҳои суғуртавиро фаҳмондем ба мардум ва бениҳоят барномаи арзон пешниҳод кардем ки мардум ҳамин барномаҳои ташкилотҳои суғуртавиро чашану боваришон зиёд бошад. асосан суғурта ба чанд намуд ҷудо мешавад: суғуртаи ҳаёт, саломатӣ, нақлиёт, молу мулк ва суғуртаи масъулият. ҳар яке аз ин намудҳо барои ҳифзи шахс аз хатарҳои муайян равона шудааст. масалан, суғуртаи ҳаёт ҳангоми фавт ё маъюбӣ маблағи муайянро ба худ ё наздиконаш пардохт мекунад. суғуртаи нақлиёт ҳангоми садама хароҷоти таъмир ё талафро ҷуброн мекунад. суғурта ба инсон имконият медиҳад ки дар ҳаёт аз хавфҳои ғайри чашмдошт осеб ё зарари зиёд набинад ва ором зиндагӣ кунад. суғурта ба инсон имконият медиҳад ки дар ҳаёт аз хавфҳои ғайри чашмдошт осеб ё зарари зиёд набинад ва ором зиндагӣ кунад. баъдан иштирокчиён ба саволу ҷавоб ҷалб шуда намояндагони ширкатҳои суғуртавӣ ба саволҳои онҳо посухҳои муфассал доданд. дар анҷом ширкатдорон баргузории чунин чорабиниҳоро қадами муҳим дар самти баланд бардоштани маърифати молиявии ҷомеа арзёбӣ намуда, изҳор доштанд ки минбаъд низ ин гуна ҳамоишҳо идома хоҳанд ёфт. дар китобхонаи шаҳрӣ ба номи абулқосим лоҳутӣ бо ташаббуси раёсати фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ба ифтихори 700-солагии хоҷа Шамсиддин Муҳаммад ҳофизи Шерозӣ, яке аз бузургтарин шоирони олами форсизабон, чорабинии илмӣ фарҳангӣ баргузор гардид. мавзӯъро ҳамкоронамон Валиҷон Шарифзода ва Нурулло Мирзо идома медиҳанд. дар ҳамоиши илмӣ маърифатӣ бахшида ба 700-солагии бузургтарин ғазалсаро ва шоири форсизабон ҳофизи Шерозӣ, олимон, шоирон, нависандагон, донишмандон ва дӯстдорони адабиёти классикӣ ширкат варзиданд. мақсади чорабинӣ арҷгузорӣ ба шахсияти бузурги устоди ғазал ва шоири илму маърифат ҳофизи Шерозӣ мебошад, ки бо сухани ҷовидонааш марзу замонҳоро убур кардааст. зимни суханронӣ таъкид шуд, ки ҳофиз аз зумраи он нобиғагони адаб аст, ки бо ғазалҳои пурмаънои худ мактаби бузурги ишқ ва ҳикматро дар таърихи
تاریخی بشریت اساس گذاشت. سخن او که از دل می آید تا امروز هم به دل می رسد. این یک نوع یک چاره‌بینی روشن‌نمایی است برای اهل جامعه که مردم باید که بودن حافظ درجه او و پایه او بدانند، چون که حافظ قریب به سر خود یک ادبیات بزرگ است. این سرگه ادبیات ما است، قله بلندترین هنر ادبی ما است. برای همین دانستن هم فرض است هم سنت است برای ما، چون که اگر حافظ ما ندانیم گویا که از ادبیات چیزی نمیدانیم، یعنی که شخصیت استثنایی است. به همین خاطر مثلا سالگردش و خصوصا 700 سالگیش که امسال در تاجیکستان بسیار در سطح وسیع جشن میگیریم و محفل ها برگزار میکنیم، این بسیار کاری خیر است و برای مردم نمونه خوب است تا یک بار دیگر چهره واقعی حضرت حافظ را بشناسند. حافظ شیرازی در غزلهای خود از عشق الهی، پاکی انسانی، عدالت، راستی و زیبایی معنوی سخن گفته با اسلوب خاص جهانبینی عرفانی و انسانپروری را به قلب‌ها جای نموده است. حافظ با شعر نازک و زبان پرغناوتش توانست معرفت انسانی و اخلاقی عالی را به واسطه عشق بیان نماید. بسیار محققان را مرشد قلم، استاد غزل و قلب زنده ادبیات فارسی مینامد. برنامه فرهنگی با سرودن غزل‌های معروف حافظ، اجرای سرودهای کلاسیکی و نمایش کتاب‌های نادر از فاند کتابخانه ادامه بخشی همایش گردید. نمونه هایی که در اینجا به نمایش گذاشتن، خصوصا این کتاب ها، من سحر یک به یک دیدم که زیاده از 100 نمونه آنچه که از حافظ است، ترجمه های حافظ است، یعنی اون آثار تدقیقاتی و یعنی آموزشی که از حافظ است. حتی از محققان بزرگ ایران هم در اینجا نمونه ها هستند و این چیز خشنود کننده است. یعنی خواننده وقتی به این بنگاه می آید، به کتابخانه به نام لاهوتی می بیاید، آنچه می خواهد از حافظ دریافت کند و خواند امکان هست و این بهترین کار است. همچنین با تشبث کارمندان کتابخانه شهری به نام ابوالقاسم لاهوتی گوشه نمایش حافظ شاعر عشق و معرفت تشکیل گردید که در آن نسخه های کهنه دیوان حافظ و تحقیقات علمی به نمایش گذاشته شدند. در کتابخانه شهری به نام ابوالقاسم لاهوتی امروزها برای خوانندگان تمامی شرایط فراهم بوده در برابر دیگر آثار ادیبان و محققان و شاعران آثار و یا غزلنامه‌های حافظ شیرازی گذاشته شده است و اعضایان کتابخانه از آن استفاده می‌برند. تجلیل جشن 700 سالگی حافظ شیرازی نشانه احترام به ادبیات بزرگ فارس تاجیک و ارزش معنوی آن در جهان امروزه میباشد، زیرا شعر و اندیشه حافظ شیرازی تا امروز به انسانیت پیام صلح، محبت و زیبایی را میبخشد. ба хотири рушди соҳаи кишоварзӣ мамлакат бояд назарияи ин самт низ тақвият ёбад. бо ин мақсад олимону донишмандони соҳа пайваста корҳои илмию пажӯҳиширо анҷом медиҳанд. китоби нав дар соҳа бо номи занбури асалпарварӣ низ аз ҷониби муаллиф Файзулло Мирзо бо ин ҳадаф таҳия ва нашр гардидааст. бо мақсади рӯнамоии ин асари муҳим дар соҳаи кишоварзии мамлакат дар Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон чорабинӣ баргузор гардид. ҷузъиёти бештари ин чорабинӣ дар матлаби ҳамкорамон Раҳими Карим. дар раванди рӯнамоии китоби занбури асалпарварӣ роҳбарияти Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, масъулини донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шотемур, олимони донишмандони соҳа, коршиносони ин самт ва дӯстону фарзандони муаллиф ширкат намуданд. гуфта шуд ки Файзулло Мирзо на танҳо мутахассиси шинохтаи соҳаи муҳосибӣ, балки ҳамзамон муҳандисе буд ки бо истифода аз донишу таҷрибаи хеш тарҳҳои техникиро ба таври мустақил таҳия намудааст. китоби занбури асалпарварӣ натиҷаи таҷрибаи чандинсолаи ин мутахассиси шинохта ва инсони ватандӯст Файзулло Мирзо буда дар синни 80 солагӣ бо ангезаи нав ва ҳисси баланди масъулият таълиф шудааст. муаллиф бо такя ба дониш ва таҷрибаи касбӣ усулҳои амалии парвариши занбури асалро бо забони сода, дақиқ ва оммафаҳм таълиф намудааст. ин китоб дар бораи биологияи оилаи занбури асал, дар бораи роҳҳои зиёд намудан, офаридани модар занбур, гирифтани маҳсулотҳои гуногун гап рафта мисад. устод ҳамин китоба тарзе нависонданд ки барои ҳамин
ҳаваскорон як дастрас шуда истодагӣ маҳсулот ба ҳисоб меравад. чунки роҳҳои гирифтани модарзанбур бо кадом усулҳо модарзанбура яъне офаридан дар кор аст ки ин роҳҳои осонеша нишон додагианд. зимни баромади ширкатдорон гуфта шуд ки китоб фарогири як омӯзиши пурра дар самти занбури асалпарварӣ буда он таъриху ташаккули ин бахшро дар кӯҳистони мамлакат дар бар гирифтааст. ширкатдорон доир ба аҳамияти ин асар ва саҳми он дар рушди занбури асалпарварии кишвар андешаронӣ намуданд. зикр шуд ки асар имконият медиҳад ки як занбурпарвар чӣ касбӣ бошад ва ё чӣ ин соҳаро нав пешаи фаъолияти худ гардонда бошад, дар самти парвариши занбур роҳу равиши дурустро аз нигоҳи мутахассис варзида ва бо такя ба таҷриба ва донишҳои муосир омӯзад. нависанда маҷид салим доир ба хислатҳои наҷиби муаллиф андешаашро дар чорабинӣ чунин баён намуд. китоби занбур асалпарвариро ба даст гирифтам, симои инсони наҷибе пеш назарам омад, ба ҷилва омад. ёди рӯзҳои гузашта, замоне ки дар рӯзномаи зафари нояи масбахро ҳамадонӣ кор фаъолият доштам, хотираонро бо аз нав такрор кард. он замонҳо нағз ба ёд овардам. он солҳо ин марди наҷиб файзони низоро тез медидам. бо рӯзномаамон ҳамкорӣ зич дошт ва аз пайи эҷод низ машғул мегашт. ҳамин тавр ин китоб ҳамчун як дастури мукаммал ба саволҳои мавҷуда посух медиҳад ва барои ташкили кори самаранок бо низом ва бо файзу баракат дар самти ба даст овардани асал заминаи мусоид фароҳам меорад. ин асар на танҳо дастури техникию методӣ барои занбурпарварон мебошад, балки мероси маънавиест ки рисолати шахсии муаллифро дар хидмат ба ватан ва рушди истеҳсолоти деҳот таҷассум мекунад. китоби мазкур барои онҳое нигаронда шудааст ки мехоҳанд ба ҷаҳони шавқовари занбури асалпарварӣ қадам гузоранд ва таҷрибаи касбӣ ба даст биёранд. он дастури пурраи амалӣ барои кӯмак ба занбурпарварон буда маълумоти мукаммал ва амалӣ дар бораи нигаҳдорӣ ва парвариши занбури асалро пешниҳод мекунад. барандаи ҷоми тоҷикистон дастаи регартадас бозии дуюми худро дар марҳилаи гурӯҳии лигаи даъвати конфедератсияи футболи осиё 2025-26 бо дастаи Ал-Арабии Кувайт дар шаҳри Бишкек анҷом дод. аз раванди он таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкорамон Ғунчагул Нурализода. дар даври дуюми марҳилаи гурӯҳии лигаи даъвати конфедератсияи футболи осиё 2025-26 дастаи регартадас дар меҳмонӣ бо тими Ал-Арабии Кувайт рақобат намуд. варзишгарони дастаи регартадас бозиро фаъолона оғоз карда дар қисми аввали вохӯрӣ ба самари талошҳои худ расиданд. голи аввалинро Шервонӣ Мавадшоев ба ҳадаф расонд ва даста дар танаффус бо ҳисоби 1-0 пешсаф буд. аз ҳайати Ал-Арабӣ Абдулазиз Насарӣ ва Юсеф Ал-Шамарӣ голҳоро ба самар расонида ҳисоби вохӯриро 2-1 анҷом доданд. ёдовар мешавем ки дар даври якум тими регартадас бо Мурас Юнайтед натиҷаи мусовии беголро ба қайд гирифта буд. ҳоло дар гурӯҳ тими Мурас Юнайтед бо 4 имтиёз дар зинаи аввал аст. Ал-Арабӣ ҳам 4 имтиёз дорад ва дар зинаи дуюм аст. регартадас бо Сафо соҳиби 1 имтиёз буда дар зинаҳои сеюм ва чаҳорум мебошанд. дар даври ниҳоии марҳилаи гурӯҳӣ регартадас рӯзи 31 октябр бо дастаи Сафои Лубнон рӯбарӯ мешавад. умед карда мешавад ки даста бо истифода аз таҷрибаи ду бозии гузашта дар вохӯрии навбатӣ бозиро бо шакли беҳтар нишонхӯри футболи тоҷик талош хоҳанд кард. дастаи истиқлоли шаҳри Душанбе ва Равшани Кӯлоб дар бозии охири даври 20-уми Лигаи Олӣ 8 голро ба самар расониданд ки аз ин шумора 6-8 ба футболбозони дастаи истиқлол тааллуқ дорад. аз раванди ин дидор ҳамкорамон Ғунчагул Нурализода шарҳи бештар медиҳанд.
мухлисони азиз майдон даъват кунем меҳмони бозии имрӯзаро варзишгари дар бозии охири даври 20 лигаи олӣ дастаҳои Истиқлол ва Равшан андари майдони рақобат шуданд. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир шуда бо ҳисоби бузурги 6-2 ба фоидаи Истиқлол хотима ёфт. Гулмуроди Саъдулло ба ҳайси довари асосии бозӣ фаъолият намуд. голи аввали бозӣ дар дақиқаи 11 ба фоидаи дастаи Равшан кушода шуд. Рустам Соиров дар дақиқаи 22 ҳисобро баробар намуд. Сиёваш ҳақназарӣ аз паси головари Ризо Деҳқонӣ истифода намуда дар дақиқаи 27 дар ҳисоб Истиқлолро ба пеш баровард. Дар дақиқаи 43 бозӣ Амирбек Ҷурабоев аз зарбаи пеналти ҳисобро 3-1 ба фоидаи Истиқлол намуд. Шериддин Бобоев дар дақиқаи 52 бозӣ голи зебоиро ба самар расонида ҳисобро кӯҳиш дод. Эҳсони Панҷшанбе дар дақиқаи 78 бозӣ голи чаҳоруми Истиқлолро ба дарвозаи Равшан зад. Масрур Ғафуров дар дақиқаи 80 ва Шон Пол Камолафе дар дақиқаи охири бозӣ голҳои 5 ва 6 Истиқлолро ба самар расониданд. Бори аввал дар давоми 9 соли охир дар бозии Истиқлол ва Равшан 8 гол ба қайд гирифта шуд. Дар ин муддат дастаҳо чунин голҳои бештарро ба дарвозаи якдигар ба самар нарасонида буданд. Ҳоло дар ҷадвали мусобиқа Истиқлол бо 27 имтиёз дар ҷои дуюм аст. Равшан бо 33 имтиёз дар зинаи чаҳорум мавқеъ гирифтааст. Вахш бо 40 имтиёз пешгоми ҷадвали мусобиқа мебошад. хуб бинандаҳои азиз, мутаваҷҷеҳ бошед ба як эълон. Маркази миллии тестӣ ба таваҷҷӯҳи шахсони хоҳишманди таҳсил дар гурӯҳҳои ғоибона ва фосилавии муассисаҳои таълимӣ, таҳсилоти миёна ва олии касбӣ мерасонад, ки давраи чоруми ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ 2025 29 октябри соли 2025 оғоз мегардад. хоҳишмандонро зарур аст, ки ба ҳуҷҷатҳои зарурӣ то 28 ноябр ба яке аз нуқтаҳои ба қайдгирӣ барояшон мувофиқ муроҷиат кунанд. маълумоти муфассалро метавонед дар сомонаи марказ ва тавассути телефонҳои 224 53 68 224 53 73 дастрас намоед. бинандаҳои азиз, инҷо барномаи иттилооти вақт ба поён расид. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома дорад. бо мо бошед.